ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали ютуби Сауду ТЖ. Нафароне ки ба хотири харид кардани техникаҳо, мошинҳо тамошо мекунед. Имрӯз 20 декабр соли 2025 сол навори мошинҳои арзон дар канали мо. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе дорем дар WhatsApp рӯйкунед реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза номорда ҳастаи Самосвал Зил 2107 2110 Toyota Axio ба нархи арзон, Hyundai Avante Филдери 40000 сомона 2014 сол анами гарани арзони бач азиз. Opel Astra ҳастай, Astra G ҳастай, Mercedes ҳастай, мошинои советски ҳастай. Хулоса ки навор беҳад навори зур, каравани арзонакам дорем баҳри шумо. ба хотири пешрафти канали Сауду ТЖ дар видео лайк конен, дар канал подписатсия кунен, навора бо диққат тамошо кунен. бениҳоят мошиное ки мисол камрасходан экономични ҳастанд навортон кардем тамошо кунем бача азиз. дӯстон телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанен, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, Самосвал зили састаяни сози ҳолати нахаду равон кардан ки просто мега ки сум дар кораи Сауду дамондемаш ба хотири ҳал кардани камбудӣ. адрес ноҳияи Ҷайҳун, солаш боша 1989. мега ки техника дизел қати ҳаракат мекуна, мотори хуб 82 задагиай, 82 трактор бачаку азиз задаги ҳастай. хуб 60000 сум нархаш, солаш 1989, дизелни бача азиз. 60000 рақамҳои дастии ахири 6300 аз думи Сауду ТЖ метавонед ба дили пир муроҷиат бикунед. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, утилизатсия надора, паспорт, дигар ҳуҷҷатоне ки ҳастай бачаҳо. хуб 6 баллони нави трактор задагӣ, мотори 82 задагӣ. хулоса савдо мешавад бо нархи 60000 сум. иншоалло як чизи мечи муомилатон мекунад. аз думи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонем бача азиз. маромад занг зад пурсончин далши. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе барои реклама дорен дар WhatsApp рӯйкунед, реклама карда фурӯшта мегузорем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем акнун ба якумин мошини фурӯши арзонак. Opel Astra FK Caravan кузов универсал аст ки солаш боша 1998. мошинча дар Душанбе қарор дора, 37000 сомон нархаш, бензин плюс газ объёмаш 1.6 коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp ахири 6099 аз думи мо занг бизанен, чахчах кунен, бигиренаш. балоно нав, краска тоза, хадавои соз, газ, бензин, ҳуҷҷати солона 37000 сомонӣ. худо хоҳад муомилатон мекунад. аз думи Сауду ТЖ занг зад пурсоншен. дӯстон, лайкотона гузорен. чизе ки дорен, агар хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, пас аз думи канали мо муроҷиат бикунем бачаҳо. дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунен. телеграм канал силкаш дар таги комментария гузоштагиам. дар оҷа наворора бо сифати баланд, качествои дараҷаи олиқатӣ мегузорем. гузарен тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класси солои 1996 астай ки дар шаҳри Душанбе қарор дора. 37000 сомон нарх дора. газ плюс бензин объёмаш 2 коробкаш механика. телефони экрани шумо. срочно 4 баллон нав, мотор соз.
хуб балонои нав, мошин навозах, краска тоза, номеро транзит мегирен ба номтон пряма форми далши зиндагӣ бачаҳо. Ина марҳамат рақамҳои дастӣ ахираш 5247 оиди Mercedes C-класс далши маълумот занг бизанен, чах-чах када бигиренш. Саудотеҷа бачаҳо фақат навор мекунад. аз мо навор кардан аз шумо интихоб када харидорӣ кардан. чизе ки мисол равон мекунен, хоҳиш мекунен, комментар мекунен, ҳаракат мекунам ки навортон кунам, пешниҳодтон бикунам. ба ҳамин хотир шумо ҳам дарафт тамошои наворо лайк, поддержка. барои нафарое ки Hyundai Porter састани сос кофтесен, пашти пачка ина марҳамат қабулш кунен. Hyundai Porter солаш 2010, сӯзишвориш дизел, ҳуҷҷат дора, шаҳри Ваҳдат, 105,000 сомон нарх, муомилаи создора. рақамҳои ватсап ахираш 3226 да занг бизанед. Porter састани соз ҳолати нахадӯӣ беҳтарин вариант барои ҳай кардан, яъне ки барои рондани аз пушти кор бури ами деҳқонӣ, хуб орду, равғану, савдо ҳама тарафа варианти юзу барои харид кардан бачаҳо. 2010 сол хуб састани соз. шахсиятое ки ба Портери арзон хоҳиш карден, хеле нархҳо бачаҳо 105 неки састани просто зури бадай занг занг чах-чах кунан бигиренш. ина Портери калони фурӯшӣ, хуб кузовшам калон, хушту, краска тоза, ҳолати нахаду, ҳуҷҷатам дора, дизелни занг зад пурсоншед. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин филдери 40,000 сомона. Toyota Fielder 2015 сол, объемаш 1.5, коробкаш автоматика, 40,000 сомонӣ. далши хушрӯ гӯш кунен. Саудотеҷа оиди мошинча чӣ мега? солаш 2015, дар душанбе 40,000. бензини холӣ, объемаш 1.5, коробкаш автоматика. ватсап ахираш 8581 да занг бизанед. мошин мега дар Дубай қарор дора, якум вариант. нархи мондагӣ ҳамроҳи перекидкашай 83,000. қатъи растамошка утилизатсия мешавад. хоб нигоҳ кунед. илтимос барои интерес вақти қимати худтона сарф накунен. аниқ харидор дар ватсап нависен, кор мекунад. мошин дар Дубай, нархи мондагӣ ҳамроҳи перекидкаш 83,000. қатъи растамошкаш утилизатсия мешавад. ина марҳамат ҳозирашта чилта. мегзарем ба чорумин ладаи фурӯшӣ. лада ваз 2110 фурӯшӣ аст ки солаш 2000, 9500 сомон нархаш, 9500 сомон. бензини газ, объемаш 1.6, коробкаш механика. харидор бошӣ, занг биза, муомилаи соз мешава. номерош 2110, мошин худаш 2110 бача азиз. 2000 сол, шаҳри Душанбе, 9500 сомонӣ. нафарое ки хоҳиши мошин харид дорен ку ва аз YouTube наворои мора тамошо кардан танқисӣ мекашен, мисол качествои соз нестай ё ки дар як ҷой ҳастен ки YouTube соз кор намекунад, прямо Telegram канал гузарен, ҳамин дар таги комментария мондагӣ медорен, подписатсия кунен, баъд наворора хушрӯ тамошо кардан метавонем бачаҳо. ҳамин дроен бениҳоят бо качествои баланд мегзарем, иншоалло маъқул тамоша гузарем. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. боз Lada 2107 вази фурӯшӣ аст ки 2007 сол, 2107 фурӯшӣ, 28000 сум. номерошам 2107. хоб 28 савдо дар болои капот. бензини холӣ, объемаш 1.7, коробкаш механика. рақамҳои ватсап оиди мошин ахириш 1391. ассалому алайкум. мошин навай аз нол тайёр шидагиай, документ 1 сола. хуб мега ки балкаи нав мезаниш тамом, расход дига надора. ба ҳамин номеро занг бизанен. рақамҳои ватсап ахириш 1391. 28 савдои соз дар болои капот мешавад. ина марҳамат дӯстон, пурсон шен. шахсиятое ки мошинои советский хоҳиш мекунен, ҳамин канали Саудотеҷа як рӯз пас навор мекунад бачаҳо. гузарен тамошо кунед. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ.
боз мошини советский ҳами талабот бошагар мошин мешава бачо. хоб Lada Vaz 2115 фурӯшӣ ҳастад ки солаш 2004 дар шаҳри Кӯлоб 22000 сомон нарх. бензин плюс газ, объёмаш 1.6 коробкаш механика, рақамҳои васаб ахираш 7723, краска тоза, наха ду мошин, қаду қомати фасон, мордоҳош чотка кардагӣ, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, 4 баллон нав, калонкои пионер, системаи музика 100%, мошин аз учёт синмат кардагӣ, нарӯшкаш кор мега вапше надора. Нарх 22000 муомила дора. Занг бизанем мегӯем ки мо аз канали Saudo.tg, агар аз Telegram тамошо кунем мегӯем ки мо аз Telegram канали Saudo.tg занг задестем. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин Avante арзонаки састаяни сози фурӯшӣ. Hyundai Avante, Avante Hyundai 2010 сол астад ки дар шаҳри Душанбе 72000 сомонӣ. мошино бачаҳо медонед чӣ хеле мошинанд? ё камрасход экономичнян, запчастош арзон, ҳама тарафа созайда. нафаре нест ки Avante-ра ҳамроҳи аксиёву филдер танқид кунад бачаҳо. бензингаз объёмаш 2 коробкаш автоматика. хоб камбуд ҳамин буд астад ки бачаҳои азиз хай объёмаш 2 камтар аз худаш ёш бисёра 1.5-1.6 хай камрасход бачаҳои азиз. хоб Америка ҳуҷҷати солона надора, утил дора. варианти Алишира мебинем. мошин хоб одамои мисол серьёзни мошинхаротон занг бизанед, худохоҳад яра чиним чи савдотон мекунанд. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин аксиёи фурӯшӣ. Toyota Axio, ҳамин Axio ҳам бачаҳои азиз мошинои экономичнян. хоб камрасходай бои люкселиш айда Axio 2008 люкселиш Душанбеда қарор дорад 93 та мега. ин мошино бачаҳои азиз то ҷое ки ман медонам нархошон наефрояд. масъалаи савдо кардан ба любое время хубай. экономични, хоб запчастои арзон дора. хоб ғамтишон камай, иншоалло ки хай техникае не ки нисбат ба дигар мошино хеле мошин кам ғам мета. Toyota Axio Corolla люкселиш мошин ҳуҷҷатош то 12.07.26 аст, утилизатсия дора. марҳамат 93000 сум 2008 сол. занг занед аз уми канали Saudo.tg. Toyota Axio, Avante, хоб ядно намуди Astradjo, баъдан чи филдеро мошинои зӯрам бачаҳои азиз тавсиятон метем. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузуфи сидан. Astra сидани фурӯшӣ 2002 сол. мошин дар Хуҷанд 52000 сомонӣ нархаш. бензини газ, объёмаш 1.6 коробкаш механика, мотор 1.6. хоб танҳо барои фурӯшӣ алиши вариант надора. ширкати 010 ва 3.6 пайваст шидагӣ ҳаст бачаҳои азиз. хоб объёмаш 1.6 коробкаш механика 52000 сомон. фақат харидор бошӣ, оиди сидан занг занед. ина марҳамат. нафаре ки Astra сидани састаяни сози арзон хоҳиш кардем, ина марҳамат бигирем 52000. хай дар шаҳри Хуҷандай далши маълумотша занг занед пурсоншед. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин Astra-ши фурӯшӣ. Opel Astra астад ки 2005 сол, соли барориш. мошинча дар Душанбе 54200 сум нархаш. бензин плюс газ, объёмаш 1.8, коробкаш механика 1.8 бача азиз. хоб мошин аз учёт бирордагӣ тайёр. дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати нав қарор дорад. хоб амортизатор нав бача азиз, документо 4 моҳа ҳастай, газ евро 4 плюс бензин. коробкаш хай соз кор мекунад. 54200 сум 2005 сол. бензини газ. ина далши маълумот занг зад пурсоншед. дӯстони азиз, чизе ки роӣ кардем, хоҳиш кардем, ёфтам, ҳамаша навортон кардам.
бо далчи барои реклама муроҷиат бикунед. Чизе ки дорен ҳаракат мекунем, фасон қадар рекламаш кунем, фурӯшта бигзорем. дар видео лайк кунед. Баъдан телеграм канал бачаҳо гуфта мемонам, дар таги комментария силкаш ҳаста. Гузарен наврора бо сифат баъдан тамошо